ҳавас абрувони духтарашро меорояд. дар ин навор рухшона аз таваҷҷӯҳи зани тоҷик ба зебоӣ қисса мекунад. усма яке аз қадимтарин дар анъанаи тоҷикон мебошад. ин инчунин чунон ки мегӯянд косметика мешавад, косметикаи табиӣ. Ягон гуна пул сарф кардан лозим нест. ҳамто бисёри тоҷикон дар боғҳои худ доранд ва ҳамто мекананду метавонанд аз он истеъмол кунанд. қошҳои абрувони ғавсу нозуки хушро мекунанд. хориҷиҳо ин гуна анъана надоранд. Ба онҳо хеле ин гуна анъанаҳо шавқовар. навори худро дар бораи усма рухшона ба озмуни Тоҷикистони ман ки аз ҷониби Сафорати Амрико эълон шуда буд пешниҳод кард ва яке аз беҳтаринҳо баргузида шуд. ӯ соҳиби як смартфон шуд. озмуни Тоҷикистони манро моҳи сентябри имсол Ҷеф Руденур, намояндаи Сафорати Амрико дар Душанбе, тавассути сафҳаҳои сафорат дар шабакаҳои иҷтимоӣ эълон кард. ҳадаф ба гуфтаи Ҷеф тасвири зебоиҳои Тоҷикистон аз нигоҳи ҷавонон ва дар шакли нав буд. дар давоми як моҳ давом дод ин озмун ва баъд аз ин агар иштибоҳ накунам 30 нафар навор супорид ва мо аз ин ҷо 6 ғолиб шуд. ва ҳамин зир дар ин маъракат ин ҷанбаст мо 6 телефони замонавиро додем. ин ашти интихоб камукак дигар мо мехостем ки ҳама овоз доданд ва барои ҳамин аз овоздиҳӣ аз лайк онҳо ғолиб шуданд. дар озмун ҷавонони минтақаҳои мухталифи Тоҷикистон иштирок карданд. Анис Хотамӣ ба ин озмун бо як навори чандсониягӣ дар бораи зодгоҳаш қайроқум омад. ман дар бораи шаҳри худ қайроқум навор гирифтам. шаҳри мо чун як мавзеи истироҳатӣ маъруф аст, аммо дар ин ҷо як нуқтае ҳаст ки онро танҳо сокинони шаҳри қайроқум медонанд. ин мавзе Куктулуп ном дорад. ин як рӯсто аст, аммо табиати он ғайриоддӣ ва хеле зебо аст. шумо бояд худатон ин ҳамаро дар навор бубинед. Сама природа там очень необычная. ташаббускорони ин озмун мегӯянд мехоҳанд тавассути чунин наворҳои кӯтоҳ ва дар шакли ғайриоддӣ омода шуда ҷавонон мавзеъҳои зебову дидании кишварро аз тариқи интернет ба ҷаҳониён пешниҳод кунанд.